Ҳамдиёрони азиз, як анаку аз нашъунамои пиёзе, ки аллакай хеле вақт барвақттара коридан бо оби қатрагӣ, ман ба шумо нишон медиҳам. Ҳоҷибобо, дар ин бора гап занед, ки кай коридед ин пиёза, кадом тухм ҳаст, аппарат гуфтед корид. Иноя феврал ба кордагӣ будем. Феврал аппаратчиш аз специально барои ҳамин сохтагӣ карисо манам. Дастӣ? Дастӣ? Дастӣ, як кас кашола мекунад, вазминтар данаш ба дона када патуфтагиш дар кор аслаш. Ино ма ин баъзеш ма яхе дутагӣ шудагӣ, ина кадагиша ягона мекунад. Ҳа, ана ин дута дутам шудааст. Дута дутаам мешудем. Лекин хатош ба ман ин кордагӣ, ман хато ба ин. Ҷои хатошам, холишам ҳаст. Холишам ҳаст. Ина дасатка кардед, боз чӣ нондед? Ина як тарафи, акун тарафи нақстараш ино ба камтар маблағ мерад, пулаш камтар. Камтар маблағ мерад. Масалан, инҷа корем, масалан, гем ки 5 миллион пул рад, агар коргари ба инҷа ба 2 миллион мерад гектараш ба. Акун 5-6 миллиони шумо 5-6 ҳазори мо будааст, 2 миллиони шумо 2000 сомони мо будааст. Барои халқи мо натарсад, барои ки амо миллион нест, сета нол кам. Ана инам оби қатрагӣ ҳамин хел, ҳа? Инам чӣ хел зур, инам ҳамун танаи замин ба дору намепартоед шумо ягон вақт? Дору ҳамун даруни бочка ба мерад, ҳамун даруни оби қатрагӣ ба. Ҳамеш даруни бочка. Як фақат пеш аз замина тайёр кардан аммофосаша задагӣ мо, дигар чи не. Аммофос чоктан ба сема ба хушба медарод. Аммофоса зада, замина гардонда, тайёр карда, пеш аз ҷӯкитан аммофоса зада, сони ина корда буромдаг будем. Инам мобайни 15-20 рӯз ба сони каут кардана сар кард. Чанд маротиба чобуқ кардед инҷа? Инҷа чобуқ, хушова мана кайса. Хишова. Ду бор кардем. Чобуқ не, хишова. Ду бор. Ду бор хишова кардед. Доруша задагӣ. Перепутать кардам. Доруи вайша, дору алафа зада, сони мондагиша дастги хушова карда буровдагӣ. Доруи алафа кай задед шумо, кадом вақт ба? Ина баъд аз як 20 рӯз, 20 рӯз, 25 рӯза шудагиш ба задем. Майдача буд? Не, уже калон шуда, салимайту, уже баъд аз ҷон китагиш. Ки ҳозир мана пикировка кайсаги бошад, дигар анамқа будагиша баъдаша сон ҳисоб карда, як 15 рӯз, 10 рӯз ба алаф ба ниё када. Шумо як чиз дига гӯед, вай чӣ хел мешунед? Замини аввал оби қатрага мечаконед, лой мешуд, баъд дарунаш ба? Агар ҷӯяша мегирем, ҷӯяша трактор гифт, якта шохаки грабель аст, грабель ки тоза кардааст, булоқ булоқоша, сони шаб ба оба мондему, саҳари ба шинондед. 3 соат пеш аккордагитон насоса мукушед, лой нашудагиша барош обаша шим мекунад, дасташ намечаспад лой ба қашти гашта. Ва ҳамту чиликаш қати метиқонад, тамом. Каллачеш сали ҳам. Чанд сантиметр? Сантиметрам не, мана инҷа. Ҳам каллачеш дуро, тамом, ҳам решачеш. Аппарат шинондагику, шинондагиша бо якта ҳозир бинед агар. Рафтем, кани як бинем. Анаминам ҷонлак аст, анаминам ҳозир реша кита мӯрад, анамин ба яхте как решаш бошад, ин ҷонаш сахт чиз да, ин экини ҷона. Ҳамин заминак ба оз как метихоне, тамом. Салакак ки сони пиёзаш дасти кордагия тоза мебурад. Тоза мебурад. Аппарата ниё кардан, трактор ниё кардан ба ино ҳамту мегӯем. Сифаташ нағз мешад. Сифаташ нағз. Тухми куҷо ин бошад? Ино айни вай Испания, манам хинено. Тухми беҳтарин. Ака, имсол пиёз арзон шуд ку, баҳориш, баҳориш арзон шуд, ҳечи пул нашуд. Инаш тирамоҳ мешуд. Инаш худо шумо ба пул шавад. Ака Ҳоҷи бобо, барои меҳнататон як ҷаҳон ташаккур, шумо барои дарси додагитонам як ҷаҳон ташаккур. Аз номи гурӯҳи «Ангур ва боғ» ба шумо як ҷаҳон ташаккур. Дастон дарда набинад, садсола шавед, акаҷони ман. Хуб, ака.